салом тамошобинони азиз, подписчикони муҳтарам. Имрӯз влоги мо аз берун. Хеле буд ки видео намекардум, навор намекардум. Имрӯз боша чӣ хеле ки гуфта будум, касал шудем ҳамамон. Ҳама нағз шидан оста-остау. Ман боша камтар вазнинтарак шидам, безиб шидам, бовар кунед беҳад безиб касал будай. Иммунитетам ки сустай, барам хама беҳад безиб вазнин гузарондум. Хай худоро шукр ки ҳозир хубтарам. Нағза ҳозир кӯдаку кати берун биромадем, оилавия ҳавои тоза. Хеле буд ки дар берун намегаштум, намебиромадум. Фақат пастелни режим ва тамоман ростиш ҳаракат нест, қувват нест. Камтарам хезӣ мегардӣ, бо ҳамин беқувватӣ медиқа даравам, хел одам арақ мекунад. Неки оста-оста ба зиндагии нормалӣ баргаштан дар кора. Барам қам хел биромада ҳавои тоза дайнам хел гаштестем, ҳозир оилавӣ кӯдакора бировардем. Карантин 12 октября был. Ҷа кӯдако бо дадашон, духтарам ҳама каса камтар тупа давондестиян. Ирӯз мода ҳавои нағз офтобак қахме кам нестай. Амин боша қар кадай да замин шитай намехеза. Ama tu da zuru be. Vai. Головой нарава та. Для кого? Для ютуба, для кого же? Для наших зрителей. Тебя? Dimitrovich. Qulfu va kalit. Dedi. Bir edim man saytda. Да вот поднос майда кне. Tarbiz zebisham moy. Искандр безебде. Мне можно. Здравия. Şirin şeriften. Шоколад. Ҳами қадавидему паридем да берун бовар кунед, ҳами хе ташна шидем ки як тарбуз гирифтем ай пеши хона. Дила гирифтем, гуфтем соз нестан ки не нағз будай.
рангаш хай уқа чинеста ки мазааш ба мазаи ширинӣ шурӯъ бо хинакак баъди касалиёй хеле чизи хинака акӯ мехӯрем намедонам чӣ хел мешавем бо Тарвузи دیگه شو بعد خالی میمونه акӯ чизе ки шав мехӯрам تعویض хинака بیا شانزو خیر کسی ها جگر گل کسی ёфтем بگذارم که تمام کنم اینجا باشه امین ماده یاردم کردیسته خمیر بلینچی تایار Амин. کردیسته Блинчик пази батраси. Ой, ма тут тестом. торт ёки блинчик Вот. Сколько мощнее! Вот. тамошобинони азиз иҷа боша як таъм хел торт тайёр карданиём барои кӯдако сахарни пудра иҷа крем тайёр карданиём бисквитоша як рӯз пеш тайёр карда будам имрӯз мо тайёр мекунем крем чизкати анам хел творожный сир гирифтам маскарпоне дарунша бинем ранги қаймоқай хел жир меайда хушрӯ креми хушрӯ мешавад ҳамин ростиш ай и хели творожный сир ма барои пирожниё крем мекардам леки барои торт якум бор кардистам иҷа давози як таъм хели 500 грамма ним кило хай сахарни пудра бошад ба вкуси худтон агар хоҳем ки ширинак ширини бад биёяд хай зиёдтар меандозед агар қадар ширин нахоҳем камтар мекунед сахарни пудраша баъд ванилни сахар ҳатман қатӣ мекунем инам хиёзи ман лошка кати яҷоя кардистам барои ки агар сраза миксер кунам вай сахарни пудра мепара ҳар тараф чангш ҳар тарафда мепара инам хай дӯстони азиз то охири навор бо мо бошед мебинем ку чӣ хел крем мешавад чӣ хел торти мо чӣ хел меброяд азизи манам ой ба сӯи лонаи табрид азизи манам ой ба сӯи лонаи табрид манам غریب مسافر
قدمت نیست نقشی قدمت نیست همراه من اکنون غیر از علمت نیست در راه وجودم نقشی قدمت نیست نقشی قدمت نیست بازو که دلی من از هجر تو خون است استاره بختم هر لحظه نگون است هر لحظه نگون است بازو که دلی من از هجر تو خون است استاره بختم هر لحظه نگون است هر لحظه نگون است پرنده ها رفتن پرنده های مسافر عزیز من نمیایی به سوی لانه تقدیر عزیز من نمیایی به سوی لانه تقدیر منم غریب مسافر غمی تو میکندم پیر بیماندم من تنی تنها در این وی رانه دلگیر بیماندم من تنی تنها در این وی رانه دلگیر عزیز من نمیایی به سوی لانه تقدیر به سوی لانه تقدیر به سوی لانه تقدیر به سوی لانه تقدیر тамошобинони азиз торти мо ҳам тайёр шуд. имрӯзам хел ош када будем хел салат кадем оливье имрӯз додару меҳмонӣ да омад ай хеле раҳи дур омадагиай барам қами хел камтарак столча накриват кадему мешинем ба мо иштиҳои таом духтаро агар ки шумо хурдиста бошен ба шумо ҳам хайр то наворҳои оянда дар паноҳи аллоҳ бошед.